Салом алейкум, бародаро, бо шумо боз канали Таҷик ТВ. Бо шумо имрӯз боз ду сайти навро бо шумо тақдим мекунем. Инам ранг автоматически пул кор мекунад. Худтон дидесте. Номи сайт Дойбли Мони. Дойбле Мони. Инҷа дуромаданаш осоне. Ҳаминҷада пер кошелёктон медореву вайтира мешиқе. Войти в кошелёк. Дар чизи ман 13 копейк ҳаста. Собрать. Режим общий. Бот баланс 14 копейк. Бонус код активировать. Бонус. Бонусам метеҷа. Подписаться мекунем. Мерем. Боз мерем. Акнун забрать бонуса меҷиқем. 3 копейк мода бонус дод. Ускорить майнер. Оплатить. Да 10 рубл мемонед дар 100% процент кор карда метия. Ихтон дидесе об режим 300% кор мекунад. Ҳамин бародар, инам сайти беҳтарина. 10 рубл, 100 рубл то 1000 рубл пополнение карда метавонед. Ва сайти дуюме ки шумо дар нишонтон метиҳем, ирам ранг автоматически кор мекунад. Ҳар дуяшон ҳам як хеланд. Дар давоми си пополнет 1 рубл пополнение кунед, 7 рубл за як моҳ кор карда метиҳад. 100 рубл моне 777 рубл дар 30 рӯз, дар 61 соат 1 рубл, дар 24 соат 25 рубл кор мекунад. 1000 рубл пополнение кунед, 7706 рубл то 3000 пополнение карда мешавад. Ина бародаро, ҳам хел тактикаш ҳам ҳаст. Выход, реферал, история, вывести, пополнить баланс. Сайтҳо ҳаминоанд, бародаро. Ссылкаи видео дар таги видео, сайтҳо дар таги видео мешавад. Кадом хоҳиш пулкоркунӣ дорам, бидурои ссылка регистрация намекунем, фақат ҳамин ссылкаи рақами кошелёктона перадам чи войти менавизе, тамом. Регистрация ҳам лозим нест барои. Дар ин ҷо боз як сайти дигарро ҳам нишон медиҳем. Сайти сеюм. Дар ин ҳозир каме ин тактикаш ҳозир қатъи кор карда намешавад, вале среди бонус ҳам ҳамин сайтҳо. Ина бародаро, свой копилка за твой час дар давоми 24 соат. Последний 20 вложений. 100 рубл, 100 рубл, 10, 100, 3, 35, 100, 55. Хеле хушрӯ кор кардесем, бародаро. Выплата 5, 100, 6, 200, 200, 100, 200. Бисёр кор кардесем. Хушрӯак пула додестед. Шумо вақте регистрация накарди, регистрация ро меҷиқед, баъд аз регистрация войти ра. Касса, депозит, депозит ҷиқиде. Инҷо тарифҳо ҳаст. Уровень от 1 то 100 рубла, от 100 то 499 рубл кор карда мешавад, кор мекунад. Якум тарифа. Дуюм тарифе, ки от 500 то 999 рубл. Сеюм тариф 1000 то 2499 рубл. Чорум тариф 2500 то 4999 рубл. Панҷум тариф 5000 то рубли, виша чӣ надорад, то 5000 рубл. Виша 125, 120, 24 соат, 100 оплаты на депозит 100 рубл пополним мекунед. Бонус дар ҳар 24 соат медиҳад аз 2 копек то 2 рубла. Ҳоли ман ира бонуса гирифтам, ина 26 копек гирифта будам. 37,53 маем таҷик 26 копек гирифтам. Профил, дар профили ман 59 копек ҳастай. Худо хоҳад, ба ин чӣ мекунем? Вақте ки мо попали кадом ссылка дар Телеграм ё дар Ютуб мепартом, копировать. Тамом, бародарон, бо шумо канали Таҷик ТВ буд. Бо шумо имрӯз се сайте, ки сайтҳои беҳтарине, ки кор кардисай, нишонтон додем. То ва сайтҳои дигар, то видеои оянда бо мо ҳамроҳ бошед. Кадоме хоҳиш пул кор кунед дорад, ссылка дар таги видео бидуред, марҳамат, кор кунед. Видео маъқул шуда бошад, лайк, маъқул нашуда бошад, дизлайк. Дар канал подписаться кунед, дар комментарий фикри худтонро бинависед. То видеои оянда, бародарон.